айни ҳол ман ҳозир ба шумоён усули пайванди чашмакпайванд ё ки барпайвандро нишон медиҳам. Барои ин асбобҳои зерин лозим аст: қайчи тогбурӣ, корди пайвандӣ ва нати ки барои пайванд мегузаронем. Баъд плёнкаи полиэтиленӣ барои бастани чашмак ва латтаи тоза барои пок кардани танаи ниҳол. Мана мо сар мекунем. Ниҳолро бояд ма аз танаш, аз ҳар чунинги ифлосиҳо мо бояд тоза кард. Пас аз ин бо корчои пайвандӣ пӯсти онро каме мегирем, як 3-4 сантиметр. Баъд қисман аз байнаш мебурем. Акнун ин ки тайёр шудан пас мо аз нати даркорӣ мӯхчаро гирифта бо корди пайвандӣ ба ҷои буридагии танаи раста ниҳол мегузорем. Иловагӣ пӯсташро мо гирифта аз ҷои буридагиамон гирифта мепартоем. Мана ин пӯст ба пӯст баровар шуданаш даркор аст. Ана чашмаки мо тайёр. Мо акнун бо плёнкаи полиэтиленӣ онро мебандем. Яъне ҳамин тавр карда мо пайванд гузоштем. Ин усули пайвандро мо фақат метавонем дар он ҳолате ки қаламчаҳои пайванд мекардагиамонро дар фасли охири феврал дар яхдонҳо бояд ҷой карда монем. Айнан дар фасли баҳор мо метавонем, дар аввали фасли баҳор вақте ки каму беш ниҳолҳо ки ба барги доданд, мо метавонем ин пайвандро гузоштан. Ин пайванд пӯстпайванд ном дорад. Ҳозир ин пайванди кардагим хусусан дар ниҳолҳои 1 сола 2 сола карда мумкин аст. Ин усул яке аз усулҳои беҳтарини пайвандкунӣ мебошад дар ниҳолҳои ҷавон. Дар моҳи май ҳам ин пайвандро гузоштан мумкин. Дар он вақте ки ниҳоли пайванд кардани пайвандамон вақте ки пӯсташ об медиҳад, дар он вақт ба монанди ҳарче те буридан чашмакро ба танаи вай гузоштан мумкин аст. Ин намуди пайвандро боз дар моҳи июн ҳам давом кардан мумкин, июл ва дар моҳи август ҳам ин намуди пайвандро давом кардан мумкин. Дар моҳи август пайванд кардагиамон ин чашмакҳо яъне дар тераҳо хоб меравад. Дар аввали баҳор мо ин чашмакҳо аз ба сабзида мебароям.